салом дӯстон, дар 24 соати охир чанд трансфери дигар расмӣ шуданд. Дар аввали видео онҳоро як ба хотир оварда ба хабарҳои дигар мегузарем. Роберто Фирмино расман бо дастаи Ал-Аҳлӣ ба муҳлати 3 сол шаҳрнома баст. Бирӯзави Шам ногаҳон дастаи Арабистони Саудиро интихоб карда акнун якҷо бо Роналдо дар Ал-Наср бозӣ мекунад. Аммо якчанд соат пеш Ди Мартио хабар дод ки нархи трансфер аз тарафи Ал-Наср иваз шуд ва Интер аз фурӯхтани бозингари худ даст кашид. Акнун мебинем ки ин моҷаро бо чӣ анҷом меёбад. Ниҳоят Мейсон Маунт дастаи нав пайдо кард ва аз мавсими оянда ӯ дар ҳайати Манчестер Юнайтед ҳунарнамоӣ мекунад. Челси дар баҳои истеъдоди худ 60 миллион евро кор кард. Акнун хабарҳои дигар пешниҳод мешавад, лекин баъди як лайки қиматбоҳои шумо албатта. дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар танаффус аз ҳамояни замон чемпионати Аврупо байни ҷавонон рафта истодааст. Сенсатсияи ин турнир Грузия қувваи худро бо Изроил месанҷад. Испанияро рақобат бо Швейтсария интизор аст. Яке аз фаворитон Англисо бо Португалиё қуввозмоӣ мекунанд. Аз ҷавонони Украинаро экзамени ҷиддӣ бар зидди Фаронса интизор аст. Чӣ гуна сюрпризо моро тимҳо тайёр карданд. Тамошои рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Ливерпул дар ин равзанаи трансферӣ барои ҷалб кардани якчанд футболбоз талош карда истодааст. Дар навбати аввал гап сари Доминик Собослай меравад. Ин бозингар айни замон дар дастаи RB Leipzig ҳунарнамоӣ мекунад. Шумо бо шумораи голҳои ӯ таваҷҷӯҳ накунед. Вазифаи футболбози мазкур дар майдон дигар аст ва бояд гуфт ки ӯ аз уҳдаи ин кор бо сарбаландӣ баромада истодааст. Ӯ бозингари хатти нимҳимояи ҳуҷумӣ аст ки ҳамчунин дар мавқеи тагмуҳоҷим ҳам бозӣ мекунад. Футболбози номбурда мавсими гузашта метавонист ба Англия гузариш кунад, вале он замон гапҳо байни роҳбарияти RB Leipzig ва дастаҳои Англия напухтанд. Пули тавони ин футболбоз 70 миллион евроро ташкил медиҳад. Тибқи хабарҳо, дастаи Ливерпул омода аст ки то ин миқдор маблағро супорад ва Собослайро бозингари ҳайати худ гардонад. Бо бозингари 22-сола ҳамчунин дастаи Ньюкасл ҳам таваҷҷӯҳи хос равона кардааст. Ин даста ҳатто омода аст ки аз Ливерпул дида пули бештар ба Leipzig барои Собослай бидиҳад. гап на танҳо сари маблағи гузариш, ҳатто сари маоши бозингар меравад. дар баробари ин дастаи Ливерпул ба футболбозани дигар ҳам таваҷҷӯҳи хос дорад. онҳо мехоҳанд хатти нимҳимояро қавӣ намоянд. диққати хос ба Гравенберг аз Бавария ва ба Тюрам аз Ницца ҳам дида мешавад. ин ҳам анҷоми кор нест. дастаи Мерсайдӣ ҳамчунин мехоҳад барои Никола Барелла аз Интер ҳам мубориза барад. гуфта мешавад ки роҳбарияти дастаи Ливерпул омода аст ки ба клуб пули калон барои трансферҳо ҷудо кунад. дар ҷараёни мавсими гузашта Ливерпул ба мушкилиҳои зиёд рӯбарӯ шуд ва яке аз сабабҳои асосии нокомӣ ба хатти нимҳимоя рабт дошт. шояд таваҷҷӯҳи Ливерпул ба Мбаппе ҳам кори шӯхӣ набошад. Юриан Тимбер аз дастаи Аякс ба Арсенал меравад. Бозингари хатти дифоъ Кайҳо мехост даста ва чемпионати худро иваз карда ба клубҳои муқтадири аврупоӣ гузарад. Фаворити асосӣ барои харидории ин футболбоз дастаи Арсенал ба ҳисоб мерафт. лондониҳо аз оғози мавсими хариду фурӯши бозингарон дар андешаи овардани ин бозингар буданд. аллакай намояндаҳои дастаи Арсенал бо дастаи Аякс гуфтушунидҳоро оғоз кардаанд. гуфта мешавад ки дастаи шаҳри Амстердам барои ин бозингар 42 миллион евро ба даст оварда 5 миллиони дигар бонус мегирад. агар дар Арсенал ояд дар кадом мавқеъ бозӣ хоҳад кард. ин бозингар қисми бештари бозиҳоро дар канори рости хатти дифоъ гузаронидааст. дар Арсенал ин мавқеъро дар мавсими 2018 Бен Уайт маҳкам карда буд. наметавон гуфт ки бозии Уайт дар ин мавқеъ бад буд. ӯ ба қадри тавон аз уҳдаи кор баромад. ин ҳам дар ҳолест ки пеш аз Арсенал ин бозингар дар дастаи Брайтон дар хатти дифоъи марказ бозӣ мекард. мутахассисони соҳа пешгӯӣ мекунанд ки Тимбер агар ба Арсенал ояд, ӯ дар хатти дифоъи канори рост бозӣ хоҳад кард. дар мавсими 2018 дастаи Арсенал дар ҳоле барои қаҳрамонӣ мубориза мебурд ки аз оғоз ҳеҷ кас ба ин бовар надошт. акнун лондониҳо харидҳои аниқу дақиқ карда истоданд ва чунон менамояд ки имконияти онҳо барои қаҳрамонӣ боз бештар мешавад. Хаверс дар Арсенал аст. Тимбер бо як пой аллакай дар сафи тӯбчиён мебошад. раис ҳам дар роҳ ба Лондон
қарор дорад. Зайниддин Зидан ишора кард ки мехоҳад бо Мбаппе дар як даста бошад. Ӯ дар ин бора дар яке аз мусоҳибаҳои охир ишора кард: ман бо бозингарони ҷавон кор карданро дӯст медорам. Ҳарчанд барои кор бо чунин сину сол тоқати зиёд лозим аст, ман ба ин омода ҳастам. Аммо ман пештар аз ҳама мураббӣ ҳастам, баъдан педагог. Барои ман аз ҳама муҳим фаъолият кардан ва қарор доштан дар майдонҳои бузурги футболӣ аст. Хоҳ дар мунтахаби Фаронса бошад, хоҳ дар клуб, ман танҳо мехоҳам ғолиб бошам. Дилхоҳ сармураббӣ мехоҳад дар дастаи худ бозингареро мисли Килиан Мбаппе дошта бошад. Ӯ ҳам дар бошгоҳ ва ҳам дар мунтахаб беҳтарин бозиро нишон медиҳад. Шояд дар оянда ман ва Мбаппе якҷоя кору фаъолият намоем, гуфт Зидан. Мбаппе ҳамин тобистон метавонад ба сафи дастаи Реал гузарад. Ояндаи Зидан ҳам шояд дар Реал бошад. Перес ва Карло Анчелотти боз дастаи беҳтарин ҷамъ меёранд. Зидан метавонад боз Реалро қабул карда ба қуллаҳои баланд расонад. Мутахассиси фаронсавӣ маҳорати хуби идора кардани ситораҳои бузургро дорад. Мбаппе истисно нест. худи Килиан ҳам Зиданро хеле зиёд эҳтиром мекунад. Як рӯз не як рӯз ҳатман Зидан ва Мбаппе якҷоя кору фаъолият хоҳанд дошт. Реал Мадрид барои пур кардани мавқеи Карим Бензима номзади навро пайдо кардааст. Ин ҳамлагари дастаи Ювентус Душан Влахович мебошад. Бозингари хатти ҳамла омодааст ки дар Реал қувваи худро бисанҷад, вале суол ин ки оё маҳорати ин футболбоз ба сатҳ ва статуси Реал баробар шуда метавонад? Вақте ки Влахович аз Фиорентина ба Ювентус гузариш кард, интизориҳо аз ӯ куллан дигар буданд. Наметавон гуфт ки ҳамлагари сербиягӣ тавонист бо маҳорати худ ҳамаро ҳайратзада кунад. Баръакс, дар бозиҳои ӯ нуқси зиёд ба чашм расид ва ҳатто дар баъзе рақобатҳо Алегри ин ҳамлагарро ба майдон намеовард. Ҳатто дар мунтахаби Сербия ҳам Влахович интихоби асосӣ нашуд. Онҷо Александр Митрович чун пештара дар ҳайати асосӣ бозӣ мекард. Влахович танҳо дар он бозиҳое ба майдон меомад ки агар Митрович осеб медошт ё бо сабабҳои дигар дар майдон намебуд. Аммо таваҷҷӯҳи Реал аз ҳама ин гуфтаҳо ба футболбози сербиягӣ кам намешавад. Новобаста аз ин, тасаввур кунед Бензима куҷосту Влахович куҷо. Влахович чӣ гуна метавонад бозингареро мисли Бензима иваз намояд? аз бозиҳои дар Ювентус нишондодаи ӯ маълум мешавад ки Влахович ҳатто як ҷиҳати бозии Бензима яъне голҳоро ҳам ҷуброн карда наметавонад. Мисол агар Кен ба Реал меомад, ӯ голҳои зиёдро ба Реал кафолат дода метавонист. Ҳарчанд ҳамаи корҳое ки Бензима мекард, Кен иҷрояшро намекард. Вале Влахович ҳатто кӯчактарин ҷузъи бозии Бензиморо иваз карда наметавонад. Аммо ин гуфтаҳо ҳама дар назария ҳастанд. Шояд дар амал Влахович дар Реал Мадрид яке аз беҳтаринҳо шавад ва аммо ба ин бовар кардан хеле душвор аст. Маълум аст ки Реал ҳамлагари сербиягиро ҳамчун ҳалли муваққатии масъала меёрад. Ин тобистон овардани Мбаппе душвор аст, аммо ҳамлагар ҳатман лозим. Вақте ки Мбаппе ба Реал омад, дигар Влахович шояд ба хотири ҳеҷ кас наояд ва ба гӯшаи фаромӯшӣ равад. ба ҳамин тамом боридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.